инак пас аз интизориҳои зиёд ҷумъа ва дубляжи беҳтарин силсила филмҳои туркиро баҳри шумо оғоз мекунад. медонӣ ки ман чиро пай бурдам? чиро? дилбастани ҷавони сармасти шаҳрӣ ба духтараки поки деҳотӣ. вале расидан ба ишқ, ба даст овардани дили дӯстдоштааш барояш ба сабукӣ муяссар мегардад. вақте мо якҷояем, ва ё мебояд бисёр яке аз мо ҷароҳат мепардозад. ҷодаҳои зиндагиро тай кунад. дар пеш чӣ гирӯдорҳо ва шӯру шарҳо мунтазиранд? ишқ, вафо, дороиву нодорӣ, нафрату хиёнат ва ҳаёти пурмоҷаро, аммо пур аз ибрат. ин ҳама дар силсилафилми ҷадид бо номи ишқ ва сарват. рӯзҳои наздик дар саҳифаи ҳамсадо тиҷӣ. مزارش هم حق مادرشه. حق تو کی هستی؟ لطفاً عجله کنی. بیم که داره دور اطرافت میپره که میخوای چیکار بکنی ها؟ روانی نیست. حداقل از تو صادق تره.